бештар аз як моҳ майдончаҳои варзишӣ назди варзишгоҳи марказии ҷумҳуравӣ моломоли футболбозону мухлисон буд. албатта ин ҷо гап сари футболбозони касбӣ намеравад, балки футболбозон гуфта мо кормандони корхонаҳо, идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои давлатиро дар назар дорем, ки онҳоро як мусобиқаи хеле ҷолибу пурнуфуз ба ҳам оварда буд. роҳбарияти бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе аз соли 2013 ба хотири солимии ҷомеа ва бештар ба варзиш ҷалб намудани ашхоси идоранишин мусобиқаи футболи хурдро миёни кормандони корхонаҳои давлатӣ ташкилу баргузор кард. киамасола дастаҳои зиёд барои ба даст овардани ҷоми бошгоҳи Истиқлол рақобату нерисанҷӣ мекунанд. имсол ки ин мусобиқаи анъанавӣ бори панҷум доир шуд, қуввозмоиҳо аз пештара дида ҷолибтару диданӣ сурат гирифтанд. 26 дастаи иштирокчӣ ба 4 гурӯҳ тақсим гардида барои баромадан ба марҳилаҳои ниҳоӣ миёни ҳам нерӯсанҷии арзанда намуданд. ёдовар мешавем ки мусобиқа рӯзи 26 сентябри соли ҷорӣ оғоз гардида то ба финал як ҷашни футболро дар худ таҷассум мекард, ки бино ба гуфти мусобиқадорони футболи меҳан гузарондани чунин чорабиниҳо муҳиму саривақтӣ аст. Это, во-первых, прекрасный турнир, который проводится уже в 5-й раз. И здесь очень много любителей футбола, которые соскучились, которые сидят в офисах. У них нет времени заняться спортом. Это для того, чтобы люди занялись спортом, футболом для здоровья, массовость. И плюс, конечно, этот кубок имеет очень большое значение для всех любителей, потому что есть призовой фонд, это уже двойной интерес. Но самая основная цель — это, конечно, поднять массовость футбола, чтобы люди играли в футбол, чтобы здоровье нации повышалось. Самая основная цель вот это. ҳамин тавр баъд аз рақобату нерӯсанҷӣ ва талошу муборизаи тимҳои иштирокчӣ дастаҳои арзанда ба марҳилаи ниҳоии роҳи худро ҳамвор карданд. барои ба даст овардани нишони биринҷии мусобиқаи мазкур ғолиби секаратаи ҷоми Истиқлол дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон бо тими шабакаҳои барқи Душанбе андари майдон шуданд. ёдовар мешавем ки дар марҳилаи ниманиҳои бозингарони дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон аз тими Вавилон бо ҳисоби 4-2 шикаст хӯрда дастаи шабакаҳои барқӣ бошад дар мубориза бо бошгоҳи Истиқлол бо ҳисоби 1-3 дучори бох шуда буд. ҳамакнун ҳарду ин тим имкон доранд то барои нишони биринҷӣ бозии арзанда нишон диҳанд. нерӯсанҷии дастаҳо аз оғоз то анҷом ҷолибу диданӣ ва бо ҳамлаҳои тарафайн сурат мегирифт. агар таваҷҷӯҳ кунем ҳарду ин дастаҳо шомили гурӯҳи гей мусобиқа буда дар вохӯриҳои гурӯҳӣ бо ҳам вохӯрда буданд, ки он дидор бо ҳисоби 3-2 ба суди футболбозони дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон анҷом ёфта буд. дар маҷмӯъ бозингарони дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар вохӯриҳои гурӯҳӣ танҳо як маротиба аз тими 55 груп шикаст хӯрда бо ишғоли зиннаи аввал ба марҳилаҳои баъдӣ роҳи худро ҳамвор карданд. чун як маротиба бозингарони шабакаҳои барқи Душанбе аз ҳариф шикаст хӯрда буданд, ин навбат бозиашон хеле фарқкунанда буд ва маҳз онҳо аввалин шуда ҳисоби вохӯриро кушоданд. аз ҳайати дастаи шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе Рамазони Шамсиддин дар қисми аввали дидор ба задани гол даст ёфта дастаашро ба пеш бурд. дар қисми дуюми нерӯсанҷӣ бошад аз ҳайати дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон Абдулло Соқиев бо як зарбаи нишонраси хеш голи ҷавобиро зад ва натиҷаи бозиро баробар намуд. диловар Таваралиев бозингари дастаи шабакаҳои барқӣ дар даҳаи дуюми қисми дуюм бинобар дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ бо корти сурх муҷозот шуд. дар умум ғолиби рақобати мазкур дар силсилаи зарбаҳои 6 метра муайян гардид. дар задани зарбаҳои пеналти футболбозони дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон маҳорати болӣ нишон доданд ва бо ҳисоби 4-3 пирӯз гардида барандаи нишонҳои биринҷӣ гардиданд.
رقابت برای جای سوم دسته فدراسیون فوتبال تاجیکستان در سلسله ضربه‌های پنالتی توانست که با حساب 4-3 غلبه کند. چقدر که به همگان معلوم بود دسته برق فروش برق در گروه با ما در یک گروه بودن. از همه بازی وزبین در گروه با همین دسته بود چون که همش بچه‌های جوان بودن بازی می‌کردن. امروز هم بازی با آسانی ما غلبه نکردیم. بگیم وای هم نداشتیم بازیگران احتیاطی هم نبود اما 5-6 نفر بود با همنا بازی کردیم. بازی مساوی شد خیلی میگن لطره ما غالب اومدیم. خوبتر میشد که همون یک جام استقلال رو نگاه نکرده چون این مسابقه را در یک ماه اقلا یک مرتبه برگزار کنم بهترین میشود خوب میشود برای شخصانی که از صبح تا شام در اتاق کاری میشینن بهترین میشود. ما این مسابقه را در یک سال به نهایت انتظاری میکشیم. اکنون نشانی برنجی مسابقه صاحب خود را پیدا کرد. اینجا باید تقدیر جام حل شود. در رقابت نهایی جام استقلال عاید به فوتبال خرد دو دسته پرقوت مسابقه تیم واویلون و دسته استقلال با میدان برآمدند. دیدار دسته های مذکور از همه جهت جالب بود چرا که در هیئت هر دو تیم یک قطار از سابق فوتبالبازان تیم ملی کشور از آن جمله محسن محمدیف، خورشید محمودов، اسکندر جلیلov، عادل ارگچov و جهانگیر جلیلov هنرنمایی کردند که با مخلصان یک بازی دیدنی را به نمایش گذاشتند. دسته واویلون در گروه و یکجا با تیم‌های دانشگاه ملی تیتامینبانگ، اویسو گروه، دیور تریول و تیم پروکراتور گنرالی جمهوری تاجیکستان قرار داشت که با اشغال زینه اول بدون باخت به مرحله بعدی روی خود را هموار کرد. رقیب آنها باشد در گروه ب خیلی رقابت‌های سخت و سنگین را پشت سر نموده با اشغال زینه چهارم از گروه برآمد. از میان 26 تیم اشتراکچی به مرحله نهایی راه یافتن علاقه خود یک قهرمانی است ولی صاحب جام شدن باز احساسات دیگر دارد. دسته واویلون که پیوسته در مسابقه های فوتبال خرد میان دسته های غیر کسبی شرکت می کند چندین مرتبه غالب مسابقه ها نیز گردیده است و بار دلخواه تیم بازی با آنها مشکل می گردد. اما تجربه‌ای که بازیگران استقلال دارند ممکن است که بر مقابل آنها پیروز آیند. یادآور می‌شویم که دسته واویلون قبلا 2 مرتبه در بازی های نهایی مسابقه مذکور شکست خورده بود. شاید این نوبت هدف دیگر باشد. تلاش هایی که هر دو دسته داشتند بالاخره به زدن گل دست یافتند. از هیئت دسته واویلون خورشید محمودov 2 گل را وارد دروازه رقیب نمود که تنها با یک گل آن از تیم استقلال جهانگیر جلیلov جواب گردانیده توانست و خلاص. همینطور با حساب 2-1 دسته واویلون غالب جام باشگاه استقلال در سال 2022 گردید.
ташаккури худамонро ба командаи дастаи Истиқлол ба кулли тадорукот мерасонем ки дар муддати зиёда аз як моҳ хел мусобиқаро дар сатҳи олӣ дар сатҳи зебо мусобиқа хеле хуб буд ва худатон шоҳид буд ки финал хеле тезу тунд гузашт. мо ростӣ гап якум бор дар ин марҳила дар ин мусобиқа чемпион шудем ва хеле финали хуб буд. дастаи Истиқлол хеле хуб бо мо бозӣ кард. пас аз анҷоми бозиҳои ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупории мусобиқаи анъанавӣ оид ба футболи хурд барои дарёфти ҷоми бошгоҳи Истиқлол доир гардид. дар маросими ҷамъбастии мусобиқа роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон як қатор аз футболбозони тими миллии футболи кишвар ва дастаи Истиқлол инчунин масъулини баргузории мусобиқа ширкат намуданд. нахуст аз ҷониби кумитаи тадорукот ба беҳтаринҳо ҷоизаҳои инфиродӣ тақдим карда шуд. дарвозабони беҳтарин Фирӯз Бозоров аз дастаи Вавилон дониста шуд. унвони беҳтарин нишонзани мусобиқаро бошад Шаҳзод Сулаймонов аз тими Истиқлол бо 15 гол соҳиб шуд. ҷоизаи бозингари бузургсоли мусобиқа ба Саидасро Саидов аз дастаи Dior Travel тақдим карда шуд. ҳамин тариқ ҳайати футболбозони дастаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ғолиби секаратаи ин мусобиқа бо медалҳои биринҷӣ ва маблағи 20 000 сомонӣ қадршиносӣ гардиданд. акнун онҳо дар баробари 3 нишони тиллои имсол нишони биринҷиро ҳам соҳиб гардиданд. бозингарони тими Истиқлол бошад бо медалҳои нуқра ва 3000 сомонӣ сарфароз гардонида шуданд ки ин аввалин натиҷаи онҳо дар мусобиқаи мазкур ба ҳисоб меравад. ба ғолиби мусобиқа дастаи Вавилон дар баробари медалҳои тилло ҷом инчунин 50 000 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд. чуноне болотар гуфтем, мақсади асосии чунин мусобиқаҳо миёни кормандони вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ ин пеш аз ҳама аз утоқҳои кори ба майдонҳои варзишӣ овардани ашхоси иdoранишин мебошад. умедворем ки солҳои баъди мусобиқаи мазкур дар як сатҳи хуби ташкилӣ гузаронида мешаваду шумораи дастаҳои иштирокчӣ бештар мегардад.